салом алейкум, хуш омада ба канали Ройгон Авиа. Ба ҳама шумо моҳи шарифи Рамазона табрик мегӯм. Ки мехоҳен шумо граница перескат кунед, баи рақамо метавонед занг занед ва ҷои худтона брон кунед ва ҳуҷҷатҳои худтона қонунӣ бигардонон, то ки шуморо раҳу руда дар Федератсияи Россия ғам натиҳанд ва ба мушкилот дучор нашед. Автобусҳо аз метро Котельники сафар мекунанд ҳар рӯзи ҷумъа ва сешанбе то душанбера то Хуҷанда. Рақамҳои болои экрана ки мебинем, метавонед занг занед, билети самолёт дар моҳи шарифи Рамазон ба нархи дастрас харидорӣ мекунед, хоҳ аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия, хоҳ аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон. Нафарое ки мехоҳед документҳои худтона проверка кунед, МВД, ФСБ, ФМС, метавонед рақамҳои болои экрана муроҷиат кунед дар WhatsApp ва ба нархи дастрас въездои шуморо проверка мекунанд кушода ё маҳкам, ба хотире ки автобус аз душанбе омад дар граница 3 нафара гардонданд. Ба ҳамин хотир пешакӣ паспортотона проверка кунед, то ки дар граница дар намонем бародаро. Бародаре ки сафар кардан аз душанбе то метро Котельника, савол метиҳем ки ба чӣ мушкилиҳо раҳда дучор шиданд. Салом алейкум. Салом алейкум. Номи шумо ака? Ман номан Маматов Қутбиддин. Ака Қутбиддин, кадом числа аз Тоҷикистон сафар кардем? 20 март. 20 март аз Тоҷикистон раҳда буромадем. Соати чанд аз Тоҷикистон раҳда буромадем? Соати 7 буромадем. 7 бегонӣ? Бегонӣ. Шумо уже раҳда буромаден аз Тоҷикистон. Ирӯз 24 числа маълум мешавад ки тӯли 4 шабона рӯза омада дар метро Котельники расидем. Ба чӣ мушкилиҳо раҳда дучор шудем? Раҳда камтар, гайҳо бисёрай. Гайҳо бисёртаранд. Бисёртарай. Хас соғ саломат омадем. Моҳи Рамазонда. Ай ҳама муҳимаш ки соғ саломат омада расидем. Чанд сум билета харидорӣ карден аз Тоҷикистон? 1200 сомон. 1200 сомон харидорӣ карден, ба нархи дастрас, бе ягон мушкилӣ омаден расиден. Мушкилиш ҳамин ки фақат раҳда гайҳо бисёртар буданд. Маънтон кардан, проверка кардан. Бо документҳо камтар детасия каса баъзе будааст, депортация будааст. Ино нагуфтааст ки ман депортация. Проверка кард, уже маълум шуд. Нафарои 3 нафара гардондан, депортация будиянд. Ба ҳамин хотир гардондан шуд дар граница. Границаи Қазоқистонда. Байни Қазоқистону Россияда дар граница гардондан шуд. Ба канали Ройгон Авиа чӣ гуфтанед ака? Раҳмати калон амин. Ман миннатдорман. Рамазон қати табрик мекунем. Раҳмати калон. Моҳи шарифи Рамазона ба ҳама мусалмонои рӯи дунё табрик мегӯем. Табрик мекунем. Соғ саломат омадем. Раҳмати шумо баён. Саломат бошед. Бародарои азиз, салони автобус дар беҳтарин шароит қарор дорад, тоза, озода, бе ягон запхи лишни. Багажо аз 25 то 30 килора метавонем без платна гирен ва ҷои ручнои клад хурданӣ аз 5 кило то 7 килора метавонем гирен. Ҳар як рейста як нафар нархи ройгон қати иншаллоҳ ба хотири моҳи шарифи Рамазон равон мекунем ба Тоҷикистон. Ҳамон нафарҳои эҳтиёҷманданд, ҳамон нафарҳое ки шароит надоранд. иншаллоҳи ширкати Хуҷандтранссервис бетараф нест ва инчунин шумо метавонед ки билетҳои самолёт бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва нафарое ки мехоҳед граница перескат кунед метавонед муроҷиат кунед дар WhatsApp. рӯз то рӯз кӯшиш кардастем ки иншаллоҳ беҳтарин шароитҳоро барои шумо муҳайё бигардонем. Классҳои худтона дариғ надорем ва беҳтарин комментариёро аз шумо интизорем. Автобус прямой душанбе, рақамҳои давлатиш 4040 Хуҷандтранссервис. шумо метавонед ҳар рӯзи ҷумъа ва сешанбе пешакӣ занг занед ва ҷои худтона бронировать кунед. имрӯз автобус сафар дора Тоҷикистон. дар ҳаққи нафарое ки имрӯз сафар мекунанд ба ватан дуогӯ бошед ва мо ҳам дар ҳаққи шумо бо дуоем. худоҳофиз то дидори оянда.